шукронаи яксола бо ин ҳама хурдиаш аллакай 2 маротиба ҷарроҳиро паси сар кард. вай бо нуқсони модарзодии лаб ба дунё омадааст. ӯ имкон надорад ки хӯрокеро ба даҳон барад. барои табобату ҷарроҳии шукрона волидайнашро лозим омад ки 7 маротиба ба шаҳри Душанбе сафар намуда пас аз табобати тӯлонӣ 2 маротиба ҷарроҳӣ карданд. барои пурра сиҳатёбии шукрона мебояд боз 2 марҳилаи ҷарроҳӣ анҷом дода шавад. бинобар шароити номусоиди зиндагӣ волидайнаш имкони пардохти ҷарроҳиро надоранд. аз ин рӯ аз ашхоси саховатманду хайрхоҳ дасти мадад мехоҳанд. ташкилоти ҷамъиятии дунёи меҳр тасмим гирифт ки ин навбат барои ҷамъоварии маблағи ҷарроҳии шукрона ки дар шаҳри Душанбе амалӣ карда мешавад саҳмгузор бошад. ҳар яки шумо бинандагони азиз метавонед бо амали хайру савоби хеш барои сиҳатёбии шукронаи яксола дасти мадад дароз намоед. маблағи ҷарроҳӣ тариқи қуттиҳои хайриявии барнома ва ҳамёни мобилӣ ҷамъоварӣ мегардад.